суханро бояд дар доираи одоб гуфт то шунавандаи калом аз он хушҳол гардаду нерӯ бигирад, зеро бо ҳарфи ноҷо метавон хотири нафареро озурда ва бо сухани хуш дилеро шоду аз кина озод намуд. ба қавли шоир суханро вазну тамкини замин бояд, суханро қудрати ҷон офарин бояд. муҳаққиқон суханвариро ба се ҷанба ҷудо карданд: омиёна, орифона ва олимона. ман фикр мекунам ки орифона агар сухан кунем беҳтар аст. ва сухангӯии мо орифона яъне ба он маъное нест ки танҳо дар маъракае бошем, дар ҷашне бошем ё бо касе вохӯрем. ва ин шурӯъ шавад аз хона, бо фарзанди худ, бо ҳамон кӯдакои худ шурӯъ кунем суханвариро ёд диҳем ба онҳо, яъне ки дар муошират дар берун бояд чӣ гуна бошад, дар дохили нақлиёт чӣ гуна бошад, дар мактаб чӣ гуна бошад ва баъдан дар донишгоҳ чӣ гуна бошад. ва мутаассифона дар берунам мо мешунавем вақте ки бо роҳ мегузарем ё ки аз кӯчаҳои шаҳр мегузарем, кӯдако бозӣ доранд ва ҳар кас бо ҳамон забони хонаводагии худ агар хато накунем гӯем, бо якдигар гап мезананд, бо якдигар суханҳои қабеҳ мегӯянд. ва ман фикр мекунам ки ин на танҳо дар байни он кӯдаконе ки ба боғча намераванд, ва бисёр мушоҳида кардем кӯдаконе ки ҳатто боғча мераванд, аз саҳар то бегоҳ дар боғча ҳастанд ва баъдан рӯзҳои истироҳатӣ ё ки аз боғча меоянд ё боғча мераванд, мушоҳида мекунем ки бисёр суханҳои қабеҳ якдигарро гуфта мераванд ва муошират ё ки муносибати онҳо ҳам дуруст нест. ва сарчашма мегирад албатта ин аз оила. агар дар оила чунин суханронӣ набошад, кӯдак ҳеҷ гоҳ талаффуз намекунад. муоширати дуруст дар хонавода заминаи хушсухании кӯдакон дар оянда мегардад. ҳар гуна ки калонсолон сухан мегӯянд, кӯдакон ба тарзи сухангӯии онҳо пайравӣ мекунанд. яъне мо бояд қаблан каломи хушро бигӯем ва баъдан риояи одоби муоширатро аз наврасон интизор шавем. шахс вақте ки либос мепӯшад ва касе онро мебинад, аз рӯи либосаш баҳо медиҳад. ва ман фикр мекунам ки мо агар чӣ гуна сухан ронем, аз рӯи суханварии мо ҳам ба мо баҳо медиҳанд. ва хуб мешавад ки мо суханронии зебо дошта бошем, на танҳо бо дӯсти худ ё бо шиноси худ, дар ҳар ҷое ки бошем. имрӯзҳо хушбахтона дар маъракаҳо мо мебинем ки муошират хуб аст, беҳтар аст, лекин дар дохили нақлиёт ва дар баъзи ҷойҳое ҳаст ки бо садои баланд на танҳо писарҳо, вале духтарҳо ҳам ҳастанд. ва мо устодон ҳамавақт дар дарсҳо таъкид мекунем ки ҳар вақте ки шумо дар дохили нақлиёт ҷамъиятӣ ё ки ба ҷои ҷамъиятӣ меравед, кӯшиш кунед ки бо садои паст гап занед ва кӯшиш кунед ки касеро наранҷонед, гапи қабеҳ назанед. ва ҳар вақте ки бо телефон гап мезанед, суҳбат мекунед, пасттар бояд бошад, ё ки дар ҷои ҷамъиятӣ умуман бо телефон гап назанед, чунки аз сухани шуморо баҳо медиҳад. забони тоҷикӣ пур аз вожаҳоест ки шабеҳи дуру гӯҳаранд. танҳо суханваре бояд ки андешаи худро дар мезони ақл баркашад, сипас бо каломи хеш ҳамсуҳбатонашро бо равонию ширинии забони гӯшнавози тоҷикӣ тасхир намояд.